бобои қанд, оё медонӣ ки таърифи ноҷо ва аз ҳад зиёд кори зишту баде аст? Идибекро як намуд таърифе кардӣ ки хиёл кардам авлиё аст. як инсони фаҳшгӯ бадахлоқро ин қадар таъриф кардан чӣ маъно дорад? Идибек дар публика баромада дашномҳои фаҳш мекунад, вале ту бо тамоми эҳсосот таърифаш мекунӣ. магар як шахси фаҳшгӯ беҳаёро ин қадар таъриф кардан кори хуб аст? чаро барояш намегӯӣ ки дашноми фаҳш нагӯ ва бадахлоқии худро реклама накун? идибек як хоини мунофиқи фаҳшгӯи бадахлоқ аст. дар наворҳои гузашта дар борааш гуфта будем. бобои қанд, дар таъриф кардани касе аз ҳад нагузар ва ҳаргиз инсонҳои фаҳшгӯи бадахлоқро таъриф макун. хеле кори зишт аст. дар ривояти муслим омадааст ки пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: вақте маддоҳин, яъне таърифкунандагонро дидед, бар рӯи онҳо хок пошед. яъне агар касонеро дидед ки аз ҳад зиёд шахсиятҳоеро таъриф мекунанд, пас бар рӯи онҳо хок пошед. барои идибек ҳамин бадахлоқияш кофист ки мо ӯро шариру бадкор бигӯем. пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ зебо мефармоянд: барои шариру бадкор будани як инсон ҳамин қадар кофист ки бародари мусалмонашро таҳқир кунад. идибек ҳам таҳқир мекунад ва ҳам дашномҳои фаҳш мегӯяд, аммо ту бо як шавқу завқ таърифаш мекунӣ. аз аллоҳ битарс. бобои қанд, хафа нашав. наворҳои шумо фақат ба гап гирифтани мардум аст. ҳеҷ фоидае дар он нест. 10-15 дақиқа гап мезанӣ, фақат мардумро ба гап мегириву халос. ба хотири аллоҳ як чизе паҳн кун ки барои мардум муфид бошад. мардумро ба гап гирифтан ва вақтҳои онҳоро барбод додан дар қиёмат ҷавобгарӣ дорад. хуб андеша кун.